корҳои созандагӣ ва бунёдкорӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамаи ҷамоату деҳоти шаҳри Турсунзода бо маром идома дорад. Дар ҷамоати шаҳраки Пахтообод аз рӯи нақша наздик ба 50 иншооти ҷашнӣ бояд сохта ба истифода дода шавад, ки то имрӯз аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ таъмири роҳ, кошонаи ҳузн, мағоза, сартарошхона ва бунгоҳи тиббӣ ба истифода дода шуда ҳамаи он фаъолияти хуб доранд. аз рӯи нақша роҳҳои ҳамаи кӯчаҳо сафолатпӯш ва чароғон карда мешавад. ман имрӯз хеле ки шумо дида истодаед дар ҳудуди деҳаҳои ҷамоати Пахтообод корҳои ободонӣ ва созандагӣ барои сазовор ҷашн гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон муташаккилона идома доранд. барои пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолият мо ҳар рӯз қариб ки ҳашарҳои умумии ҷамоатӣ баргузор карда истодаем. корҳои ободонӣ, корҳои шинондани ниҳолҳои ҳамеша сабзгулу гулгашто, яъне шинонда истодаем. хеле ки дида истодаед роҳҳои ҳудуди деҳотро, роҳҳои фарсударо сафолатпӯш карда истодаем, ҷӯйгорҳоро аз нав тоза карда истодаем ва дар ҳудуди ҷамоат, дар ҳамаи оромгоҳҳову ҳудуди ҷамоат шанбегиҳо муташаккилона идома дорад ва мо ҳаракат мекунем ки ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои баланд пешбоз гирем. имрӯзҳо сохтмони иншоотҳои ҷашнӣ аз ҷумла марказҳои савдо, новоихона, кошонаи ҳузн, сартарошхона, тоза намудани ҷӯйбору каналҳо ва таъмири роҳҳо дар ҷамоати деҳоти регари шаҳри Турсунзода низ идома дорад. ҳозир деҳаи мода мана ҳашар рафтастай ободонӣ мана халқи ҳамин деҳа ҷамъ шудагӣ ҳамашон кор кардастай кор наздараста мана ободонида сабзакорӣ мана арчаи сабзаҳои кошти мана ҷувороя лотар кардастем ватанамон обод мекунем соз мекунем деҳаро деҳаи худамонро мо худамон обод мекунем кардастем бо мекунем имкон қадар. мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода дар якҷоягӣ бо соҳибкорони бонангу номус мақсад доранд, ки ҷиҳати беҳтар кардани хизматрасонии соҳаи иҷтимоӣ минбаъд низ корҳои созандагию бунёдкориро идома диҳанд. гузориши Хуршед Ҳалимов, Соҳибнур Абдурасулов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоотии Навид.